чанде пеш узви мунтахаби гӯштини тарзи озоди Тоҷикистон Абдулмаҷид Кудиев дар чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Тиранаи Албания баргузор шуд, медали биринҷӣ ба даст овард. Ин медали таърихӣ барои варзиши тоҷик ба ҳисоб меравад. Ҷиҳати қадрдонӣ аз заҳмату меҳнатҳои варзишгар ва баландбардоштани нуфузи варзиши тоҷик дар арсаи байналмилалӣ, Федератсияи гӯштини кишвар бо ташкили як чорабинии тантанавӣ тӯҳфаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро ба Кудиев супориданд. Ба Абдулмаҷид ҷоиза пулӣ дар ҳаҷми 100 000 сомонӣ тақдим карда шуд. Ёдовар мешавем ки чемпионати ҷаҳон дар Тирана аввалин мусобиқаи қаҳрамонии гӯштини тарзи озод дар категорияҳои ғайриолимпӣ дар 8 соли охир ба ҳисоб меравад. Абдулмаҷид Кудиев дар ин мусобиқа тавонист бо нишон додани техника ва матонати аъло ва барои Тоҷикистон медали биринҷии таърихиро ба даст орад. Дар маросим раиси Федератсияи гӯштини Тоҷикистон Ҷамшед Машрабзода муваффақияти Кудиевро марҳилаи муҳими рушди гӯштини тоҷик арзёбӣ намуда. Афзуд ки варзишу варзишгарон доимо зери таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, доимо заҳмати ҳар як варзишгар қадрдонӣ хоҳад шуд.